ҳаво қадar гифтагӣ борон мебурду вай мо безон тек борон будем. Ман ба расо қулай шуд. Магазин гӯям. Склади Азон прямо точки метро Медведка Ванда. Амин якта товар тамом шуд ми пойда намешнем ёки количестваш кам монми. Хе упаковка када. Сразу оварда метим. Мо за ахона пешком бром дамдим где-то 25 минут бо ин раҳ мегардидам прямо от дом то ҳаминҷие. Озмана Абубакр кати якта коробка чай када гифта омда оз мес. Самое главное, это склади Медведка СЦ хай и бо РФЦ хай. Вақти ки шумо агар РФЦ ки мемонид, якта коробки майда ак монидам шумоя якта палет ба ҳисоб када пул мегирад доставкаш ба через СЦ монид агар азр аҳмин Медведка до Питера фисонидам ки шумова якта коробка ва доставкаш ба пул мегирад. Ҳозир ҳамин коробки майдачи мо Питер ба фисон досим. Аҳмин борам даруни Москванда ҳай, Петровскинда ҳай, Краснодаранда ҳаст. Бо ҳозир Питер ба ягон бор ҳамин таварама мондагӣ набудам. Ин мина ҳамин таварама. Ҳозир камакак будагиша упаковкада бурда додосим. Вақте ки шумо ҳамин як таваратона чанд склади Азон ба мемонид, шумо бисёр мефурӯшид. Азон шумо бисёр харидор мемонад, болова мепурад карточкатона. Вақте ки ҳамин куҷо тавари шумоя кадом районанда бисёри харидорӣ кадосиян, шумо метавонед лични кабинетатон индекс легализация гуфтагӣ ҷош аст, ҳамонҷо мебинед. Ман ҳамин тахмин кунам ки ҳамин борамам шаҳри Питер бисёр харидораш ҳаст. Аз ҳамин сабаб хостам Питер бам камтар отправка кунам, чтобы клиентова тез доставка шавад и ҳам тез фурӯшам, ҳам клиент ба вигитна, ҳам худам ба. Дӯстони азиз, мо имрӯз инҷанда бозор ба омадим харид карам ба. Каждый раз ман борба биём агар якта дута ягон бори нава анализ кардам ба попробит кардам ба мегирам. Ҳозир инҷанда имрӯз мокити Абдураҳмон қати омад. Дар видеоҳои гузаштаам гуфта будам, ғайри скалот хайри магазинои ман бачаҳои манандем ҳар якчанда магазини ҳай дилаштоби интересно шудан. Вообще-то как надо заработать кардан ба як камтар хай ишқ пайдо кардан ба инҳова ёд метиҳам. Имрӯз омадим. Имрӯз Абдураҳмонам қати омад барои худаш бор камтар мегирад. Вообще товарое ки инҳо мегиранд ман вообще сарфам намерам. Вообще карточкашам пур карда наметавонам. Инҳо худошон ҳамин самое сложное ҳамин карточка пур кардан ҳамин техника ҳаст. Чӣ қадар моделу мощносту ҳамаи чизоҳоша требует мекунанд навистан ба. Вообще ман сарфам намерам. Пур карда наметавонам. Роста гапа мегӯям. Ҳамин карточки техникаи ман вообще пур карда наметавонам. Лекин бачаҳо хорошо разбираться мекунанд. Ҳамин наушник ёки ҳар хеле бозиҳои планшето ҳаст ки детски ман хеле чизоя ин пеш гирифта инҳо мефурӯшад. Ҳозир бо яхе худи чихе рисункаш кати модни буромдагӣ бас толстовка типа таво. Ҳозир омад ки ҳамон борам якта харидатитон добавит куним уфта. Қатим ки гирон омдам ки чтобы пропутит када другой товара ман гирон наравам фта. Ҳозир инҷа ман барои худам як ду товари для дома мегирам барои анализ када попробовать кардан. Баъд сони детский рад мемерим. Хеле ки гуфтам толстовка мегирем барои фурӯш ба мондан. Каждый раз мотивация метиҳам бачаҳоя ки ҳаракат кунитон. Як агар ки вақте ки ҳаракат мекунад худошон амитоба кор кардана ёд мегирад. Оянда вақте ки калон мешад ба фикри ман қада барои кор кардан душворӣ азоб намекашад. баъзе шахсоне ҳастанд ки фарзандашон то ҳамин 18 ёки 20 мактаб тамом накунад ёки институту тамом накунад кор кардан ба намемонад. Ба фикри ман барои писарбача хеле ки психологоям мегӯянд уже аз ҳамин 13-14 сола уже научит кардан дар кор, хеле деньги тратит кардан дар кор, хеле
ёфтан дар кор. Барои ин интерес нашудан ман всегда инҳои худам қитӣ мегирам, устоби бена чишмаш пухта шавад гуфта. Ва ин дафъа Абубакр қитӣ онда будам, ин дафъа навбати Абдураҳмон. дӯстони азиз, агар видео барои шумо мотиватсия диҳад, лайк мондана фаромӯш накунед. хоҳед ки дар интернет магазин аз хона нишаста кор кардан хоҳед, аз он Яндекс Маркет и Валбрис мехоҳед ба номерое ки дар рӯи экран мебинед муроҷиат кунед. фақат барои занҳо курс аст, духтаро. қитъи якҷоя ҳамкорӣ мекунем. Хеле